кишоварзӣ дар Тоҷикистон яке аз соҳаҳои муҳимтарини иқтисоди миллӣ буда, рушди он барои таъмини босубот ва мутаносиби аҳолии кишвар бо маводи хӯрока тавассути афзоиши мунтазам ва устувори истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, баланд бардоштани сатҳи даромаднокӣ ва бо ҷойи кор таъмин намудани аҳолӣ, инчунин ҳифзи захираҳои табиӣ мусоидат менамояд. Ба хоҷагиҳои деҳқонӣ додани озодии парвариши зироати кишоварзӣ иқтидори соҳаро хеле афзун намуд. мутобиқи маълумоти оморӣ, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, ғалладонагиҳо, пахта, картошка, сабзавот, полезиҳо, меваҷот, афзоиши саршумори чорво ва парранда дар солҳои охир мутаносибан хеле боло рафт. бо амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 470 аз 12 декабри соли 2023 бо мақсади тарғиб намудани рушди соҳаи кишоварзӣ, муаррифии дастранҷи деҳқон ва маҳсулоти ватанӣ, иди тарбуз, харбуза ва каду баргузор гардида истодааст. 25 августи соли ҷорӣ ки ба рӯзи якшанбе рост омад, чун анъана иди мазкур бо як шукӯҳу шаҳомати хоса ва беш аз пеш таҷлил карда шуд. масъули асосии баргузории чорабинии мазкур Вазорати кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон буда, он дар ҳамкорӣ бо вазорату идораҳои марбута, ташкилоту корхонаҳо, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ баргузор гардид. дар чорабинии мазкур кишоварзону кадбонуҳо ва дигар завқмандону ҳавсаладонҳо иштироки фаъолона дошта, саҳни боғи фарҳангию фароғатии ба номи Абулқосим Фирдавсиро бо маҳсулоти сифати аълову олии ватанӣ оро доданд. лозим ба зикр аст ки дар ин рӯз кишоварзон на танҳо тарбуз, харбуза ва каду, балки дигар маҳсулоти кишоварзиро ба маърази тамошо гузошта, ҳамзамон диққати мизоҷонро ба гӯшаи оростаи худ ҷалб намуданд. дар омадан замон ба ин боғ чашм бо тамошои ин ҳама оростаҳо об мехӯраду бо расидани бӯи харбузаи ширин иштиҳо то рафт бедор шудан мегирад. мо гурӯҳи эҷодӣ дар баробари сабт инчунин фароғату истироҳате доштем хушу гуворо. дар рафти тамошо худ ба худ мегуфтем, воқеан ҳар як порча замини ин меҳани биҳиштосо зархез аст ва бо истифода бурдани самаранок бар ивази заҳмату меҳнатҳои пайвастаи марди деҳқон, яқинан бо ҳосили хубу фаровон хотири деҳқонро шод мегардонад. агар дар як минтақа имсол каду ҳосили хуб дода бошад, дар дигар минтақаи диёр тарбузу харбуза бисёр хубу чашмрас нашъу намо кардааст. дар баробари ин ҳама, инчунин рӯи хони иштирокдоронро анвои ғизоии аз харбузаву каду омода карда шуда зебу зиннат мебахшид. имрӯз мо намояндагони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров маҳсули дастони занону бонувони ҳунарманди ноҳияро дар ин ҷо дар иди харбуза, тарбуз ва каду пешкаш намуда истодаем ки занону бонувони мо аз ҳамаи маҳсулотҳои каду, харбуза ва тарбуз бисёр чизҳоро омода мекунанд ки барои саломатии фарзандон ва аҳли оилаи хеш бисёр ҳам хуб мебошад. мана дар ин ҷо мо намудҳои гуногуни нон, самбӯса, манту, тушбера ва мураббоҳои гуногуне ки аз тарбуза, харбуза ва каду омода гардидааст пешкаш намудем. мана дар ин ҷо боз метавонем мо афшураи харбуза, афшураи тарбуза, мураббоҳо аз тарбуза, аз харбуза ва намудҳои гуногуни самбӯсаро пешкаш кунем. ана ин кадуе ки дар қиём пухта мешавад ки барои саломатӣ, барои тоза кардани хун ва қувватбахшидани ҷисми инсон бисёр ҳам муфид аст. бисёр ҳам мо истеъмол менамоем ва барои аҳли оила ва хешовандону наздикони хеш пешкаш мекунем. дар баробари ҳунари марди деҳқон, инчунин ба кадбонувони моҳиру кордон ва хушпаз ҳозирин баҳои баланд доданд. имрӯз мо аз каду, тарбуз ва харбуз маҳсулотҳо ва хӯрокҳои ғизоиро ба маърази тамошо гузоштем ки ҳар нафаре ки аз ин ғизоҳо истеъмол мекунад, вай ба саломатӣ бениҳоят фоидаовар аст. мана мантуе ки аз каду омода шудааст, кадуи тафтонӣ, хонума, самбуса, ширкаду, ҳамзамон аз харбуза, хатирмаскаи бо харбуза. тарзи омода кардани ина дилхо зан бояд ки тавонад. яъне ин хӯроке аст ки агар дар хона ягон маҳсулоти хӯрокаворӣ набошад, ин хӯроки ҳам осон аст, ҳам камхарҷ аст.
ҳар кадвоне ки ин хӯрок агар омода карда тавонад вай бениҳоят ба оила яъне ки фоидаовар аст. Масалан инро аз фатир, харбуза ва маска омода менамоянд. хош дар инҷа мо аз харбуза як шакли сабати меваҷот омода намудем. дар ин сабат тамоми меваҳое ки ҳосили маҳсули дасти деҳқон аст ҷамъоварӣ шудагӣ аст. Деҳқон нафаре ки аз ин меваҳо истеъмол мекунад аввалин дараҷа фоида ба саломатии худ меёрад. арзи сипос ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ба ташкилкунандагони манам хел чорабиниҳо ки баргузори ин чорабинӣ ба мо ҷавонон як такони ҷиддӣ аст ки дар ин чорабинӣ ҳам маҳсулу заҳмати дасти деҳқон ба маърази тамошо гузошта мешавад, яъне ки маҳсули заҳмати деҳқон қадрдонӣ мешавад ва ҳам ҳунари кадвонигӣ, яъне ки дар инҷа хӯрокҳое ки қариб ки аз байн рафта истодаанд мо ба маърази тамошо гузоштем ва ҷавонони мо имрӯз метавонанд ки бо дидани ин ҳунару маҳорат, яъне хӯрокҳои миллӣ аз сари нав ҳамон хӯрокҳоро эҳё кунанд, яъне ки боз ба рӯи дастархони ҳар як оила пайдо шаванд. бубинед аз як маҳсулоти нонӣ чӣ қадар навъҳои гуногун ки яке аз дигаре сурху лазизанду ҷилои бештар доранд гузошта шудааст ва баробари тамошои ин ҳама нозу неъматҳо пеши назари кас заҳмату меҳнатҳои модарон дар лаби чакдон меояд, вале барои зан модари тоҷик омоданамоии ин ҳама нозу неъмат ва тақдими он барои чӣ аҳли оила, чӣ меҳмонон ва ё роҳгузарон хушҳолӣ меораду халос. мас ана михел чорабиниҳо метавонад ки як бори дигар муаррифгари тамоми молу маҳсулоти вилоят ё ин ки ҷумҳурии Тоҷикистон бошад. имрӯз чӣ хеле шумо дода истодааст бахусус нонҳои чапоти, кулчаҳои калон, кулчаҳои хурд, бахусус тарбузу харбузаю кадую маҳсулотҳое ки деҳқонон иноя кушониён кишт карда буданд имрӯз ба ин маърази тамошо овардем. шахсан худи ман ба ҳунарҳои мардумӣ машғул ҳастам, ба самти кишоварзӣ низ машғул ҳастам. дар вақтҳои мавсимӣ ба ҳунарҳои мардумӣ машғул мешавам. дар айни ҳол бошад ба анамин омода намудани кулчаҳо, нонону ва дигар маҳсулотҳои кишоварзӣ. имрӯз зиёдтар дар ана ҳамин кулчаҳое ки ба орди сиёҳ тайёр мешаванд зиёдтар мизоҷон ба мо ҳамон хел дархост мекунанд, зеро ки фикр мекунам ки нони сиёҳ аз ҷиҳати калория ҳам баланд аст ва барои саломатӣ ҳам беҳтару хубтар аст. сайркунон чашмамон ба ин китобчаҳо уфтод ки диққати касро тасвири ҳар гуна сабзавоту меваҷот ва полезиҳо дидан замон ба худ ҷалб месозад. ин гӯшаи тавсияҳо аз ҷониби олимони соҳаи кишоварзӣ ташкил гардида барои деҳқонон ва ҳар нафаре ки бо дидани ин ҳама файзу фазилат ба кори деҳқон мароқ зоҳир намуда буд бобати парвариши ин маҳсулоти полезиву кишоварзӣ ва манфиатҳои он тавсияҳо дода мешуд. баргузории иди тарбуз, харбуза ва каду пеш аз ҳама ба он равона гардидааст ки сокинон ва меҳмонони пойтахт имкон пайдо намоянд бо нархи арзон нисбат ба бозорҳо ба маҳсулоти ватанӣ дастрасӣ дошта бошанд. аз кӯҳҳои осмонбӯс, заминҳои ҳосилхез, чашмаҳои мусаффо, дарраҳои хушсадо, суруди рудҳо, лапиши мавҷи кӯлҳо, долу дарахтони гулбасару доман ба самар, шаҳру деҳоти мунаққашу муфаххар, зебоиву тароват, ободиву шукуфоӣ, пешравию нумӯ, сулҳу субот, дӯстиву рафоқат ва муҳимтар аз ҳама аз ин чорабинӣ иди харбуза, иди тарбуз, иди каду ки мо дар ин чорабинӣ иштирок карда истодаем бибояд биболиду шукрона кард. агар дар рӯзҳои муқаррарӣ аттраксионҳо хотири кӯдаконро шод мегардонид, дар ин рӯз кӯдакон бо ба бар намудани ҳар гуна либосҳои ҷолиб аз қабили ноку ангуру кадуву помидору дигар сабзавот хотири ҳозиринро шод гардониданд. дар анаин гӯшаи боғ
ҳар гуна бозиҳои варзишӣ ташкил гардида, ҷараёни бозиро дӯстдорони ин соҳа бо шавқу шӯр тамошо мекарданд. бозии шашка ки бозии зеҳниву фикрӣ аст, ҳамаро ба фикр намудан водор сохта буд ва ҳар нафаре ки инҷо ғолиб мебаромад, соҳиби харбузаи ширин ва дигар тӯҳфаҳо мегардид. диққати намояндагони вазорату дигар сохторҳоро бозии шашка ки ба ҷои донаҳои он тарбуз ва харбуза мавриди истифода қарор дода шуда буд, бештар ҷалб намуд ва дар фарҷом ғолибон бо тӯҳфаҳо сарфароз гардонида шуданд. дар бозии шашка бештар писарон ва инчун духтарон ҳам бозӣ карда истоданд. мо бо духтараки Шоҳмуд бозӣ кардем ва ӯ духтарак мана омада дар ивази мана мукофот аз харбуза чашид ва мутасаддиён ба вай тақдим карданд аз харбузаи ширин, харбузаи бомазза. ана ин паҳлавонон инҷо қувваи дасту бозуро не, балки ҳарчи тезтар хӯрдани тилимҳои харбузаро нишон дода, бо ин мақсад миёни худ рақобат мекунанд, ки хеле ҷолибу диданист. намоиши тасвирҳои бисёр ҳам волою муассир аз назари мо дур намонд. воқеан инҷо як гӯша аз гӯшаи дигараш зеботару дилкаштар аст. имрӯз ҳунармандони шаҳру деҳоти Панҷакен дар асоси нақшачорабинии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба иди тарбуз, харбуза ва каду иштирок дорем. дар ин чорабинӣ мо таомҳои хоси маҳалли худро аз каду омода намуда ба маърази тамошо гузоштем. инчунин аз каду армуғонҳо барои сайёҳони хориҷӣ пешниҳод намуда истодаем. инҷо маҳсулоти кишоварзӣ ба фурӯш гузошта шудааст, вале анвои ғизоӣ ройгон ба сайркунандагони боғ мувофиқи табу завқи эшон тақдим карда мешуд. мо аз ҷаноби олӣ миннатдорем ки ҳамин хел идора барпо кардааст ҳама таомҳои миллие ки таомҳои тоҷики миллие ки фаромӯш шуда буд гашта эҳё шудааст. миннатдорем ки ҳамин хел чорабиниёро барпо карданд. дар ифтитоҳи чорабинии мазкур муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Зиёзода Сулаймон Ризоӣ бо сухани шодбошӣ баромад намуда қайд гардид, ки дар натиҷаи истеҳсоли маҳсулоти полезӣ дар ҷумҳурӣ дар муқоиса аз соли 1991 то соли 2023 ба 1 миллион тонна расонида шуд, ки ин баробар аст ба 1.5 маротиба. дар натиҷа содироти он ба хориҷи кишвар низ хеле хуб бароҳ монда шуд. дар воқеъ фаъолияти имрӯзаи деҳқонон назаррас буда боиси таҳсину офарин аст. инҷост ки ғолибон муайян гардида бо диплому сипосномаҳо ва тӯҳфаҳои арзишманд қадрдонӣ шуданд. дипломи дараҷаи 1 сарфароз гардонида шуд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд. با همین مضمون دیپلمی درجه 2 با مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت ختلان سپرده می شود. اینچنین غالبیت در مسابقه پیشنهاد خربزه کلانترین با سپاسنامه وزارت کشاورزی جمهوری تاجیکستان سرفراز گردانده می شود. مرکز جمهوری بیوتکنولوژی چهارمین اکادمیای علم‌های کشاورزی تاجیکستان لازم به ذکر است که بهر فراغت مهمانان و حاضرین هنرمندان با سرودهای جذاب و سراپا معنی برآمد نمودند. شادی عامه را حد و کنار نبود و خرسندی این دسترویکان بار دیگر شهادت از آرامی و آسودگی و امنیت سرتاسری کشور می‌دهد. باشد که همیشه پاداش رنج و زحمت دهقان ثمره و حاصل خوب باشد و چون همیشگی اهالی کشور با محصولات خوش صفت و فایده آور وطنی تأمین باشند.